ака кучкар рак шава мошин равад таъллуқ дорад ин мошинаби махушинаира бишуги мошина биёхи ҳама тарафа зура чӣ қадар мошин меша созанек ё ака пеш да бишинам пеш да биши бе ҳами ҷод соза қафо да биши ай ака биё пеш да бишинам не не я одам мешина фаҳмиди иҷа одам шаста ки бишина фаҳмиди ҳами ҷод да биши қафо салом алейкум ва алейкум саломатиёт хубае кучкар ту чӣ хе ҳама соз хуб зиндагиётон соза хай мошини нав муборак шава энек хеле ғайрат кардия гап не зинда бошӣ чӣ хелай мошин э бача ҳамин мошин мегум камкам бӯи ҳайвон кадестай чӣ э конкретно мегум бӯи ҳайвон кадестай инами ту ҳис накадестӣ чӣ хели бӯи ҳайвон бу бӯи я бӯи асп кадестай асп бӯи чӣ кадесай бӯи асп е бесаводи бекала о ин мошини ма 500 қувваи аспа дора о бӯи асп накна ба бӯи хар бикна